бародар чӣ хелен созем ҳама каса тинҷен. Ана имрӯз абори навбати мо бахшида мешавад ба қаламчои несада. Касе ки дар кораи қаламчои несада любой точкаи Тоҷикистон роӣ мекунем, проблема нестай, объёмашам проблема нестай. Даже сортошам гарантия ҳастай, 100% FT М1 роитон мекунем. Айҷада қаламчои мо ҳамаш 100% несадагия, любойша кушода мебинед несадагия. саломат бошен, сарбаланд бошен. Касе ки да бо биягомусш дар кораи биягомусш роӣ мекунем. Плюс хелен стаканчикошам ҳастай, чанд донае ки бошад стаканчик, чанд тоннае ки бошад биягомус роӣ мекунем. Мақсад бишнонен ва ғаниматай. Касе ки успех мекунад ҳамисол павлония шинодан бисёр буд мекунад. Мақсад тезтар ҳаракат кунен, павлония бишнонен ва сум кор кунен. Саломат бошен, сарбаланд бошен.